Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва обуначиҳои канали мо Арзон ТЖК. Марҳамат дӯстони азиз, боз як навори нави ҷадид барои шумо мошинои фурӯшӣ аз дар минтақаи Тоҷикистон барои шумо пешкаш кардем. Барои реклама кардан дӯстон дар WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. Мошинҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар WhatsApp партед. Рақамҳои WhatsApp мо 911 32 43 ва 44. Марҳамат дӯстон, навора бо диққат та охир тамошо кунед. Беҳтарин навор шуде ки мо яъне ки меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед. Хоҳиш мекунем шербачаҳо лайкҳоро пабраски бизанед ва дар канали мо обуна шавед. Ҳамарӯза аз нархи навои мошин, хона, замин, техникаҳо бохабар мешавед. Хулас, лайкҳоро пабраски медиҳед, дастгирӣ мекунед. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед. Ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. Диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим ТЖ. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон. Ассалому алайкум дӯстони азиз, нафароне ки ба ширкати бародармон хуршед яъне ки бор равон кардагӣ буд, ина марҳамат камазшон ба Тоҷикистон расидак. Биёед аки боротона қабул кунед. Бо хости Аллоҳ, нафароне ки дӯстони азиз бор доштагӣ бошед, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунем бо дили пур. Нархи 1 кило бор бошад, яъне ки бо нархи арзон рой мекунед. Дӯстони азиз, марҳамат рақамҳои WhatsApp-шо нагиҳай, ҳатман аз номи ютубии каналҳои мо Арзон ТЖК ва Насим ТЖ салом расонед. Нигоҳ кунед дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, Кӯлоб, Бохта, Турсундода, хулас ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон рой мекунам бо дили пур. Дар рақамҳои WhatsApp-шон ҳатман дар тамос бароед. Инак дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузови хачбек солаш 1997, мотор 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. Мошин гуфтагиҳои дӯстон ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 баллони пачка дорад, чашкаш варид надорад. Хулас, мотор, коробка ходовой сатфоиза, лук ҳам дошта будааст, салониш тоза, газу бензин кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардагии тайёр. Нархи мошина 31 000 сомон меяги қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Марҳамат дӯстон, нафароне ки хачи бекихар бошед, бо нархи 31 000 сомонӣ боз муомила дорад гуфтагиҳай. Рақамҳо барои тамос 948 11 11 02. Ба ҳамаи рақамҳо ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хачбекро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо Opel Astra F дар кузови караван солаш 1997, мотор 1.6, коробка передачи механикаи сӯзишворияш газу бензин кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор, коробка ходовой сатфоиза, 4 баллони пачка дорад. Кузовуш тоза қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 39 000 сомониш меяг ки боз муомила дорад гуфтагиҳай. Мотор, коробка ходовой сатфоиза ҳолаташ беҳтарин. Каравани тоза гуфтагӣ бидин бо нархи 39 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Дар рақамҳои 38 13 33 36 метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дигар эълони мо Astra F седан аст. Солаш 1993, мотор 1.6, коробкаш механикаи сӯзишворияш газу бензин кор мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Гуфтагиҳай ки мотор, коробка ходовой сатфоиза, мошин дар ҳолати хуби техникӣ, 4 баллони пачка дорад, қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Бохта, пешина Қурғондепа. Нархи мошина дӯстони азиз 17 000 сомониш меяг ки боз камтарак саводу дорад. Саводу дар назди мошин. Документи солона ҳам дошта буда, плюс утилизатсия кардагии тайёр. Дар рақами 915 13 05 05 ҳатман ба ҳамаи рақамҳо дар тамос бароед.
дӯстони азиз, 4 июли мо Opel Astra-F дар кузови хачбек 1993 сол, мотор 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Кузоваш тоза, 4 баллони пачка дорад. Яксола пурра ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр. Краскаш серебриси мотор, коробка ходовой 100% хулоса гуфтаган, номерош транзит қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 28500 сомонӣ. мошин бе ягона расход. дар рақамҳои 879 99 79 61 ба ҳамин рақам ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, Mercedes C-чкаи простой аст. Солаш 1995, мотор 1.8, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, фақат кузоваш янки камтар кор дода шудааст. Краскаш сафед, болонош 80% қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархаш 29000 сомон, яке боз камтарак муомила дорад. савдо гуфтага дар назди мошин. нафарондагӣ C-чкаи простой гуфтагии ширина 95 сол, маромат 29000 сом бо камтарак савдо мешавад. дар рақамро экрани 978 568 58 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат намоед ва аз номи ютуби мо Арзон Тоҷикӣ салом расонед. дӯстони азиз, Москвичи фурӯшӣ аст. маромат солаш 1984, мотор 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. дискҳои простой, 4 баллони пачка дорад. кузоваш созбуд, яъне ки кор надорад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17000 сомониш мега савдо мешавад дар назди мошин гуфтагай. нафароне ки C-чка бахши дӯстон Москвич хар бошед, нархаш 17 та боз камтарак муомилаи хуб дорад. дар рақамҳои экрана метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, инак 7 июли мо Nexi аст. Daewoo Nexi солаш 1996, мотор 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. нафароне ки Nexi тоза гуфтагӣ, дӯстони азиз, бо нархи 25000 сомониш мега газу бензин кор мекунад. яксола пурра ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр. 4 баллони пачка, краскаш нав кардагӣ, 4 диска баллон пачка, дискҳои престижни қарор дорад дар шаҳри Душанбе. газу бензин гуфтен кор мекунад. дар рақамҳои рӯи экрана 009 65 95 73 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи себашон пурсиҳ шавед. 009 дӯстон 66 95 73 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи 25 срочна фурӯшия боз камтарак савдо мешавад. дӯстони азиз, дигар эълони мо Тангени фургон аст. маромат ҳолаташ беҳтарин 2012 сол. грузоподъёмники дӯстони азиз, яъне ки 1 тонна мебардорад. газу бензин кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 27000 сомон мега 800 кило ёки 1 тонна рақам мебардорад. хулоса номерош транзит, кузоваш тоза, мотор, коробка 100%, ҳолаташ беҳтарин. хулас ба кор тайёрай. нафароне ки тарбуза, яъне ки деҳқон бошед, тарбузфурӯшида беҳтарин чиз мебошад. дар рақами 918 19 83 99 ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, нафароне ки Hyundai Starex бо нархи арзон дархост карда бигирем, бо нархи 22000 сомон, срочна фурӯшия 2000 сол. газу бензин кор мекунад. ҳолаташ беҳтарин, коробкаш механикаи қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархаш 22000 сомон мега ки боз камтарак савдо мешавад. муомилаи хуб дар назди мошин гуфтагай. дар рақамҳои 919 28 09 05 ҳатман ба ҳамин рақам муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари Starex-ро аз худи себашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнати мо лайкҳоро побразд бисем ва дастгирӣ кунед, чунки дастгирии шумо пешравии канали мо мебошад.
дӯстони азиз, сечкаи прастҳои берунаш объёмниканаги 1994 сол. Мотор 1.8 коробкаш механикаи газу бензин, гази Евро-4 ҳардуш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Мотор, коробка, ходовои гуфтагии 100% срочна пулакҳои фурӯхта истеда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Утилизатсия кардагии тайёр чанд моҳи дига ҳуҷҷат дошта шудааст. Нархи мошин 29500 сом мониш мегӯяд. Дар рақамҳои сетанол 100620 дӯстони азиз ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. Аз номи сомонаи мо Арзон ТЖ салом расонед. дӯстони азиз, дигари эълон мо Daewoo Tico ҳастаи маромад 1997 мотор 1.0 коробка автоматикаи суди шӯраш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Кузоваш тоза номериш транзит қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе нархаш 20000 сом мегӯяд. красқалаб нест хулоса дӯстони азиз, мотор, коробка, ходовои 100% дар рақамҳои 903 38 59 59 қади ҳатман ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Навори мо ба анҷом расид. ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канали мо обуна шавед, чунки дастгири шумо пешрави мост. нафаронед ки мошинаҳои фурӯшӣ дошта бошед. дӯстони азиз, дар WhatsApp роӣ кунед, реклама карда ба хосиялло фурӯхта медиҳем. хайр дӯстони азиз, худоҳафиз.